владимир зеленский раис ҷумҳурии украина ба пешниҳоди владимир путин президенти русия дар бораи музокироти мустақим барои поён додан ба ҷанг эҳтиёткорона посух дод. путин дар ин бора рӯзи шанбе зимни суханронии телевизионияш дар кремл ва бо гузашти беш аз 3 сол аз оғози ҷанг бар зидди украина суҳбат кард. доналд трамп президенти амрико ки мехоҳад ҳамчун раис ҷумҳурии сулҳҷӯ дар ёдҳо монад, пешниҳоди путинро рӯзи эҳтимолии бузург барои русия ва украина номид. трамп баръакси раиси ҷумҳурии собиқ ҷо байден аз талаби хуруҷи фаврии нерӯҳои русия аз украина даст кашид ва ба ҳарду ҷониб фишор овард то ба оташбаси муваққатӣ розӣ шаванд. зеленский ва дигар муттафиқони ғарбӣ ба ин пешниҳод мухолифат карданд ва гуфтанд, ки оташбас ба русия имкон медиҳад, ки нерӯҳояшро барои ҳамлаҳои минбаъда аз нав ҷобаҷо кунад, аммо зери фишори амрико пешниҳоди оташбаси муваққатиро қабул карданд. раҳбари украина гуфт, ин аломати мусбати он аст, ки русҳо билохира имкони хатми ҷангро баррасӣ мекунанд, аммо қадами аввал барои хатми ҳама гуна ҷанг оташбас аст, гуфт ӯ. мо ба он таваҷҷӯҳ хоҳем кард, ки чӣ тавр мешавад амнияти воқеӣ ва пойдорро таъмин кард ва кафолати онро дод. рӯзи шанбе зеленский ва дигар раҳбарони иттиҳодияи аврупо изҳор карданд, ки аз оташбаси 30 рӯза, ки қадами аввал аст, пуштибонӣ мекунанд. пешниҳод дар бораи оташбаси 30 рӯза ки ҳоло возеҳ баррасӣ мешавад. ин оташбаси бидуни шарт барои 30 рӯз аст. аммо ба қавли путин ҳамагуна оташбас як масъалаи музокирот хоҳад буд, ки ба гуфтаи ӯ эҳтимолан дар охири ҳамин ҳафта дар истанбул доир мешавад. президенти русия афзуд, ки имкони ба мувофиқа расидан дар туркияро дар бораи баъзе созишҳо ва оташбаси нав аз эҳтимол дур намедонад, аммо ин қадами аввал дар роҳи сулҳи устувор хоҳад буд, гуфт ӯ. путин гуфт, русия чанд гузинаи оташбасро пешниҳод кардааст, аз ҷумла қатъи ҳамлаҳо ба иншооти энержӣ, оташбас дар иди пок ва ахиран оташбаси 72 соата барои таҷлил аз 80-умин солгарди пирӯзии шӯравӣ дар ҷанги дуюми ҷаҳон. аммо ҳеҷ яке аз инҳо собит набуд ва тарафҳо якдигарро дар риоят накардани оташбас муттаҳам мекарданд.